салом ба кулли мухлисони канали Самбои ТВ Екатеринбург. Ман ҳастам Парвиз дар шаҳри Душанбе, дар назди донишгоҳи давлатии омӯзгорӣ шаҳри Душанбе. Донишгоҳ мегӯям, донишгоҳи Душанбе. Wi-Fi бепул да. Чикали Wi-Fi-и? Салом алейкум. Чикали Wi-Fi, а? И Wi-Fi ака то 100 метр кор мекунад, я сомонда 100 мегабайт. Я мегабайт, я мегабайт. То 100 метр кор мекунад ака. як пас ба ме додید با منطقه دوشنبه استفاده برید. Бо ҳамира метавонед дар дигар ҷо истифода баред? Биамо пас ҳама ҷо да тақсимш мекунанд дира. Ин реклама на обромадага. Ниҳози кор мекунӣ ҳамиҷа. Не, ҳамҷа кор реклама, кардасай, ё. ҳами чида. بله بله. Ки мардум да махкум мешавад ё не. Ки тари боша биё ҷура. Я гиг 10 сомон да мегирад. Биё ҷурае ки мекунем. Ай канали YouTube ба шумо рам ки каш мос бисам хашин бардам. Ба пураги бигем ки ҳами чиз сар реклама шавад. Наметонам ина шуда. Наметонам ака бахона. Ё вақта кам да мекунад. Не, ту бугу хам ки бугу ман мирам мегум. Тай ту гап занам барои чӣ неми як сухан ка. Ту буги я сомон бидоз чикар мекунем. Дар назди донишгоҳ. Салом алейкум. Рушди сайёҳӣ. Барои не, барои тамоми Тоҷикистон, минтақаҳои тобе ва берун аз марказ. Не, мо барои ҳами рушди сайёҳӣ гаштестем. Ҳама ҳами территориё. Бародарони азиз, дар назди Пединститут Wi-Fi пайдо шудааст ки дар тамоми минтақаи Тоҷикистон Wi-Fi воситаи 101 сомон 100 мегабайт метавонад. Дар ҳозир дар худи назди Пединститут аст ва 200 метр метавонем ки истифода барем ин Wi-Fi-ро 101 сомон мегузаронем ва 200 мегабайт мегирем. Баъд аз чанд моҳ дар тамоми минтақаи Душанбе ва берун аз Душанбе чунин аппаратҳо монда мешавад ки шумо метавонед ин 100 мегабайтро дар куҷое ки бошед истифода баред. Саломат бошед. Майли, раҳмат барои конферансия. Бародарони азиз, ин аст Пединститут. Дар ин ҷо бениҳоят донишгоҳ калон аст, бениҳоят донишгоҳ калон аст ва доништалабон хеле зиёд ҳастанд. Саломат бошед.